салом дӯстон, қиссаи ишқу муҳаббати Садио Мане ва Ливерпул хеле зебо ҷараён дошт, аммо дер ё зуд ҳамааш ба анҷом мерасад. Ин пайванд ҳам ба хотимаи худ наздик аст. қаблан дар мавриди рафтани Мане хабарҳо зиёд буданд ва аммо онҳо танҳо дар овозҳо боқӣ мемонд. ҳамакнун ин беҳақиқат хеле наздик аст. ҳамлагари сенегалӣ бо эҳтимоли зиёд дар равзанаи хариду фурӯши тобистона сафи мерисайдиҳоро тарк мекунад. мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акун дар ягон ҷо баъз дошнед, мо бошад сар мекунем. дар ҳамин лаҳза футболи бошгоҳӣ ба танаффуси тобистона меравад, аммо бозиҳои мунтахабҳо наемонанд ки мо зиқ шавем. мунтахаби Италия бо Аргентина дар турнири нав бо номи финалиссимо мубориза мебаранд ки дар он ҷо қаҳрамони Аврупо бо Амрикои Ҷанубӣ иштирок меварзанд. дар интихоби ҷоми ҷаҳон моро интизор аст рақобати Шотландия бо Украина. оё Ермоленко бо ҳамдастагони худ метавонанд шотландиёро паси сар гузоранд? тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар мавриди трансфери Садио Мане ба дастаи Бавария инсайдерҳои асосӣ аллакай хабар доданд. аз ҷумла Фабрицио Романо ишора кард ки Мане бо Ливерпул падруд мегӯяд. дастаҳои зиёд Манеро дар оғӯши гарм қабул мекунанд. ин ҷо аз худи Мане вобаста аст ки ӯ кадом дастаро интихоб мекунад. гуфта мешавад ки грандҳои футболии Испания ба ин бозигар таваҷҷӯҳи хос доранд. ҳам Реал ва ҳам Барселона зид нестанд ки футболбози сенегалиро ба сафи худ ҳамроҳ кунанд. аммо талабгори асосии ин бозигар дастаи Баварияи шаҳри Мюнхен ба ҳисоб меравад. онҳо то ҳол шартномаи Гнабриро тамдид карда наметавонанд. бе Гнабриам Садио Манеро дар чунин формаи беҳтаринаш кӣ намехоҳад? ӯ то финали Лигаи Чемпионҳо дар ин бора чизе намегуфт, вале пас аз бохти Ливерпул ишора кард ки ман ба ин даста бурдбориҳо таманно дорам. ливерпул беҳтарин мухлисон дорад ва он ба онҳо танҳо комёбию муваффақият орзуманданд. чунин суханҳоро аслан шахсе мегӯяд ки тарки даста карданӣ бошад. Садио Мане аз соли 2016 шарафи дастаи Ливерпулро ҳимоя мекунад. аввалин нафаре ки Ливерпулро ба оҳиста-оҳиста пеш бурдан гирифт маҳз ҳамин бозингар буд. ӯ соҳиби ҷоизаҳои зиёд аз ҷумла Лигаи Чемпионҳо ва Премер Лигаи Англия шуд. Мане яке аз муддаиёни асосии туби тиллоӣ ба ҳисоб мерафт, вале пас аз бохт дар финали Лигаи Чемпионҳо ҳамлагари сенегалӣ аз Бензима хеле ақиб монд. ва аммо бе ҳамин ҳам рӯйхати ҷоизаҳоаш хеле зиёданд. ҷоми Африқо, ҷоми Англия, ҷоми Лигаи Англия ва рӯйхати чемпионати ҷаҳон. суханҳои Юрген Клоп пас аз финали Лигаи Чемпионҳо пешкаши шумо мегардад. шояд финали имсолаи Лигаи Чемпионҳо дар таърихи финалҳои ин мусобиқа бо ҳарфҳои зарин танҳо барои Реал навишта шавад. барои дигарон бошад он аз тоифаи бозиҳои хоҳад буд ки пас аз чанд муддат фаромӯш мешавад. ва аммо финал аст. он ҳақ дорад ки тезу тун бошад ва ҳамчунин берангу бенур. мо ҳақ надорем ки касеро барои бозии пӯшида маҳкум кунем. финал бо ҳар шакл дар таърих сабт мегардад. бозӣ фаромӯш мешавад, натиҷа мемонад. Реал Мадрид дар зарфи ин финал танҳо як зарбаи мустақим дошт ва он бо гол анҷом ёфт. ҳамин тавр буд ва аммо аз бозӣ танҳо натиҷаи он мемонад. дигараш дувмдараҷа мебошад. Ливерпул мавсими афсонавиро паси сар кард. мо ду ҷомро гирифтем дар ду мусобиқаи дигар, як имтиёз дар Премер Лига ва як гол дар Лигаи Чемпионҳо нарасид. бо ин шаҳр клуб мавсими Ливерпулро ба пуррагӣ мефаҳмонанд. даста барои 4 ҷоиза мубориза буд. худи калимаи мубориза ҳаммаънои Ливерпул шуд. фақат ин финал аз 2018 дар он аст ки он вақт мухлисони даста мехостанд ки Ливерпул баргардад, вале намедонистанд ки ба мақсадашон мерасанд ё ин ки не. баъди ин финал дақиқан метавон гуфт ки Ливерпул бармегардад ва Юрген Клоп аллакай паём дод ки мо дар финали ояндаи Лигаи Чемпионҳо иштирок мекунем ва метавонед аз ҳоло билети Истанбул фармоиш диҳед. ҳамин тавр онҳо 3 сол пеш дар ин мусобиқа ғалаба карданд, дарҳол баъд аз мағлубияти якум дар шаҳри Киев. ин даста беҳтарин бозингарон дорад ки ба кори худ ҷиддӣ ва содиқона муносибат мекунанд. бо чунин муносибат мо ғайр аз баргаштан илоҷ надорем, гуфт Клоп. баъди чунин суханон ҳар як бозингари Ливерпул худро қавитар эҳсос кард. Усмон Дембеле то ҳол шартномаашро бо дастаи Барселона имзо накардааст. дар рӯзҳои аввали тобистони ин бозингар агенти озод мешавад. ҳолати мазкурро дастаҳои дигари аврупоӣ мехоҳанд ба нафи худ истифода кунанд. Дембеле дар мавсими ҷорӣ алахусус дар қисмати охири он ба ҳолати баланди варзишӣ баромад ва 13 асист анҷом дод. қаблан дар бораи диққати Челси ба ин футболбоз хабар дода шуд. ҳамакнун варианти дигар барои бозингари фаронсавӣ пайдо шуд ки ин метавонад қобили қабул бошад. ин дастаи Ливерпули Англия аст. чуноне ки дар боло
боло гуфтем рафтани Мане аз ҷониби журналисти боэътимод Фабрицио Романо тасдиқи худро ёфт. Ливерпул ҷои ӯро бо Дембеле пур кардани аст. Гузашта аз ин Марсею мехоҳанд Роберто Фирминоро фурӯшанд. Аз ин лиёз Юрген Клоп ният кардааст ки як-ду бозингари моил ба хати ҳуҷумро ба сафи Ливерпул ҷалб кунад. Яке аз вариантҳои асосӣ маҳз Усман Дембеле аст. Ин футболбоз писанди клуб аст. Мутахассисони соҳа бар он ақиданд ки Дембеле дар Англия танҳо дар як ҳолат навқеашро пайдо мекунад, агар осебпазир набошад. Мулкдори амрикоии дастаи Рома Дэн Фридкин мехоҳад ба Жозе Мourinho тӯҳфа кунад. Вақте ки мо тӯҳфа мегӯем, мошин ва ё хона дар пеши назар меояд, аммо дар он тарафҳо тӯҳфае мекунанд ки ба нафъи кор бошад. Баъд аз он ки Рома дар Лигаи Конференсия ғолиб шуд, Фридкин ният кардааст ки ҳадиақал ду футболбози шинохтаро ба ҳайат ҷалб кунад. Аллакай исми номзадҳо маълум аст. Яке ҳамлагари 37-солаи дастаи Манчестер Юнайтед Криштиано Роналдо мебошад ва дигаре бозингари 28-солаи Ювентус Пауло Дибала ба ҳисоб меравад. ҷалби Роналдо маънои онро хоҳад дошт ки Рома ҳам аз нуқтаи назари варзишӣ ва ҳам маркетинг рушд мекунад. омадани ҳамлагари португалӣ диққати миллионҳо мухлиси футболро ба Рома ҷалб хоҳад кард. аммо мушкилӣ дар он аст ки Криштиано маоши баланд дорад. аз ин нуқтаи назар овардани Дибала осонтар мешавад. бозингари аргентинӣ агенти озод мешавад ва имконияти ройгон ба даст овардани ӯ кори Ромаро осон мекунад. ва аммо дар масъалаи дастаи ояндаи Дибала айни ҳол Интер хеле пешсаф аст. ба ҳамин тамом бояд дорам ки ҳаҷоткории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.